Ассалому алейкум. Имрӯз 29 апрели соли 2026 қарор дорем дар боғи мо. Ҳайқулако боғи мо дар назди шафтолӯи кулча шафтолӯи маҳаллии тоҷикии Бобогӣ. Ин кулча шафтолӯро ман аз Ҳисор овардам, соли 2024 пайванд кардам, августи 24. 25 калон шуд, 26 мана бинед чӣ қадар ҳосил додааст. ин бениҳоят ҳосилаш бисёр аст. Мо ин ҳосилро ҳоли кам карданамон дар кор. Ман хеле майда чайдакашро мегирем, мепартоем, чунки мо ҳосили хуб гирифтан мехоҳем. барои ҳамин инҳоро гирифта мепартоем, кам мемонем. ҳамдиёрони азиз, ин кулча шафтолии Бобогӣ аст. бениҳоят ба маза аст. бениҳоят аз калимаи бениҳоят гирифта шуда, бениҳоят ба маза мебошад. ширини ба маза аст. имсол аз ин мо худо хоҳад кадоми заказ кунад, агар пайванд карда ба ӯ 1 сол пас медиҳем. якта аҷоибиш ин аст, ки ин қадар бисёр мебастаст. дидед, ҳама пули шафтолу аст. бастагӣ аҷоибаш чи аст? аҷоибаш ин аст, ки дар қабати ҳамин ман пайванд кардам шафтолӯи мана ҷои пайвандош пленастар. ин шафтолу не шафтолу ҷонайда. пленастар агар ман инро зиёд кунам, агар тоҷикистон шафтолӯи беҳтарин мешавад, да инро ман худ дикам қадар пули бисёр дода рафта қаламчашро оварда пайванд кардам. бовар кунед, пленастарин шафтолу ҷонайда дар бозор ҳама ҳамин шафтолуро нигоҳ мекунад, ин қадар ба зеб атласни бархатни мешавад. худо хоҳад аз ин мо зиёд мекунем. ман 3 та пайванд кардам, ҳар се гирифтааст мана инҷа 2 та ваш аз пушт 3 та. пленастар, шафтолу пленастар. кадом дар интернет занад шафтолу пленастар меброяд. пленастараш чӣ хеле будагиш, як тамошо кунед. дар панои худо бошед, худо нигҳбони ҳамаи шумо бошад. ба каси маъқул шудаги бошад, як лайк монад.